Эй бародар, ин дунё мегзара, барои дунё кибру кинаву бахилӣ накунен, душманӣ накунен, акаву додарӣ, хештаворӣ кунен, ҳамсоягарӣ кунен. Агар мусулмони комил бошен, ин дунё аз сари ҳама мемонад. Ин дунёда ҳеҷ кас санг гирифта мондагӣ нест. Ҳама ҳами одамои аҳли қубур, худо раҳматшон кунад, бубинен, ҳамиён шахсият буданд, ҳамиён мову шумовари хонаву дару бачаву фарзанд доштанд, ҳамашон рафтанд. Аллоҳ субҳанаву таала дар Қуръони азимушан дар сураи Ғофир мега: бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим, я қавми иннама ҳаза лҳаята ддунья матаъ ва инна лахирата ҳия дару лқарор. Садақа Аллоҳу лазим. Аллоҳ субҳанаву таала хитоб бар мусулмону бар бандагонаш мекунад: эй қавми ман, иннама ҳази лҳаята ддунья матаъ, ин дунёе ки шумо мебинед, ин дунёе ки шумо зиндагӣ дорен, магар як матои порчаи беҳуда нест. Дар муқобили охират ҳеҷ арзише надорад. Ин дунё фония, охират ҳамешагиай, дар уҷа зиндагӣ ҳамешай. Ин як рӯз, як рӯз мерим. Ва инна лахирата ҳия дару лқарор. Давоми оятда мега, охират мега дорулқарорай, уҷа беҳтарай. Э дунёи чӣ арзишӣ надорай. Барои дунё шида машғули дунёи намоз қазо мекунем, машғули дунё шида барои моли дунё, барои як тика ваҷаб бо бародарат қаҳрӣ, бо ҳамсоят ҷанг мекунӣ, кибру кина мекунӣ. Э дунё аз сари ҳама мемона. Мега, уҷа ҳамешагиай, набояд ба ин дунё дил бибандӣ. Расули Худо мега: ҳуббу дунё раъса кулли хатиатин. Ҳар касе ки дунёра дӯст бидора, моли дунёра дӯст бидора, мега, сарчашмаи ҳар гуноҳ. Э бародар, ин дунёи фонӣ ба як арзан намеарзад, тамоми лаззати дунё ба ҷон кандан намеарзад. Мусаххар гаршави ҷумла заминат ҳамчун Искандар, ба зери ғишти андар лаҳат намеарзад. Э бародари, дунёе ки ту ин қадар машғули дунёи, намоз қазо мешав, парво надорӣ, барои дунё бо падарат қаҳрӣ, бо бародарат қаҳрӣ, ҳеҷ арзишӣ надорад. Барои дунё шамшер мегирӣ, туфан мегирӣ, яроқ мегирӣ, ки хуни мусулмона бирезонӣ барои мансабу вазифа. Э дунё ҳеҷ арзишӣ надорад. Э дунё бо як арзани шамбарӣ ки менӯшем арзан, мега, ҳеҷ қадре надорад. Э дунёи фонӣ, мега, мегзара, охират мемонад. Мега, ҷумла заминат ҳамчун Искандар агар мусаххар шавӣ. Искандар, мега, тамоми замина мусаххар шид, вақти мурданда гуфт, ки дастҳои мара ай тобут берун кине, мардум бубина, ки ҳичи набурдум. Дунёра гирифтум, не ки ҳичи набурдум. Марги ба иззат, марги ба обрӯ, ба кафан, ба ҷаноза ранги не. Акай Бекмурод, қади Худо бугӯ, не хеле ҷанозаҳо насиб мон кунад, ки мулло биёя болои сарада ҷанозара бихона, мардум аз тамоми гӯшаву канор биёянд, дуо кунанд, 40 та аҳли илм, 40 та марди солеҳ дар ҷанозат ширкат куна, мустақим ҷаннат мерай, дуо мустаҷой. Худо бугӯ, хеле насиб мекунад. Тамоми лаззати дунё ба ҷон кандан намеарзад. Ин дунёе ки имрӯз ай пишти айши ишратӣ, ай пишти молӣ, вақти ҷон мея, сакароти марг вақте ки меқапад, қуртиқа ҳазрати Азроил нафаса банд мекуна, мегӯй: тамоми мол ман метиму осон куд азобма. Мега, ин дунё ба зери ғишти андар лаҳат намеарзад. Ина ҳамқа дунёро касб кардин, чӣ меояд, дар як хок мемонанд. Инсони ба имон, инсоне ки имон меора ба Аллоҳ, инсоне ки амали солеҳ мекунад, хизмати падару модар мекунад, ӯ вақте ки ҷон мета, мисли кабутар ҷон мета. Имрӯз акай Бегиҷон рафт, бачаҳош дар ҳамин синни солу шагар хизмат карда бошанд, як чӣ бурданд. Аллоҳ субҳанаҳу таала дар Қуръони азимушан бифармояд, ки бисмиллаҳи раҳмани раҳим, ваъбудуллоҳа ва ла тушрику биҳи шайъан ва билвалидайни эҳсона. Шумо мара ибодат кунед ва ма шарик накунед, падару модаратон эҳтиром кунед. Ҳар касе падару модарашо эҳтиром кард, дар дунё нунуш дар руғанай, аз дунёам хирсанд мерава, охират ҷаннатай.